салом алейкум, тамошобинони азиз. Секрети успешни лидер компания Faberlic Саида Раджабова. Он чизе ки харидорӣ мекунад, фақат худаш истифода мебарад. Основной кор дигарора ба кор даъват кардан ва продуксияи магазина харидорӣ кардан истифода бурдан, качестваша ба дигарон расондан. Имрӯз ман анами қадар пасудаҳои новинкаи компания Faberlic получат кардам. Имрӯз фақат авқот тайёркунӣ ва дар охир результата барои шумо нишон метиҳем. Шумо дар комментария обязательно бинависед ки шумо да маъқул шуд ё не. Инстаграм мада обязательно подписаться кунед, лайк монед, моя поддержка кунед. Ман ҳамаи шуморо дӯст медорам ва ҳамаи шуморо дар командаи худам интизорам. Новинки от компании Faberlic, настоящая неживика. Тамошобино тайёр кардагиай. Шумо метунед ки ош кунен, вақти дам партофтанда пиртатона бикушен, алови ами кастрултона бикушен, дар таво гармира мигем нигоҳ медора ки муҳлати 30 минут амин каструли шумо тамоман хунук намешава. Натуральная неживика, хоҳ да газ истифодаш мебаред, хоҳ да алов, хоҳ да пирта, ҳама ҷуда идеальни мигем материалаш ҳечи намешава. Шумо метонед ки осона как бо бушвен таб тозаш кунед. барои жарид, барои каша, барои ширбиринҷ, барои тамоми намуди авқотҳо мешава ки шумо истифодаш баред. аҷоибот качестваш дар дараҷаи олӣ, ҳама тарафа я придумат карда тайёр кардагианд тамошобино. Дар продажа уже дигим каталогае ки компания мондагиаша. Каталоги гузашта барои фақат шахсоне ки 100 балл мекардан ҳаваё дастоб набуд. И каталог даже новичоко метонанд ки ира заказ кунанд. ба талабот ҷавобгӯяй, ба нархшам ҷавобгӯяй, на он қадар қиматай. Чем аз пасудаҳое ки ай магазин мехари, як бор ҷигорӣ медӯшони, якум кор мекунӣ, ранги простой буданшон маълумай, и ухе нестай. Ба тамоми қонуну қоидаш ман барои ҳамаи шумо тавсия метиҳам. дар касрулаки майдаҳакаш имрӯз мо каша мепазем, мани каша мепазем. Тамошо кунен, тамоман намечаспа, як зара ҳам намечаспа. бовар мекунед ҳамиқа каша хушрӯ омад ки Мустафо ҳам хе раҳмат гуфт хӯрд. бовар кунед любители мани каша дар хонаи мо Мустафо аҷоибот нигоҳ кунед, даже як дуна камочки надора, беҳад хушрӯ пухт. дар касрулаи обични пазм хали камочкия ки зарда ки сиёҳак мебаромад, аида вапше 1 грамм ҳамаш аднародни бигем. хай бо шумо худтон дидесен дар видео чӣ хел бигем ки аҷоибот фасон омад. бисёр дар рӯи пирта намеқапемша, ҳамин мемонеи пиртатона гирён мекунед, резки ҷӯш мешава. ҷӯшӣ на танҳо дар як ҷо, ба ҳама ҷои касрул мигем як хел гармӣ метиҳа ки авқоти шумо як хел паза ба таъби дили бонувон. имрӯз ман барои ҳамаи шумо дар ҳар як каструл як чӣ мепазам кӯшиш карда ки шумо качествашам бинен, чизои пухтаги марам бинен. ман аллакай хамири пирашкима тайёр карда мондум. ҳозир то расидани вая картошкаҳоро пӯст кардам, картошка медӯшонем. аллакай ман майдаакшта каша пухта шумода нишон додам. ана ин дуюмаш картошка медӯшонем. бо дар давоми навор шумо ҳама нозукиҳои каструла, пухта ноша, чӣ хел пирашкия жарид мекунем, ҳамаша тамошо мекунем. иҷа тамошобино, пирашки ма аллакай расид. ма заварной мекунам ҳама вақт хамирма. рецепти пирашки дар каналам ҳаста. шумо просто молодая мама пирашки мезанен, гем ки меброя. ба тамоми нозукиш фаҳмондагиам дар канал ютубам отдельное видео да. баъд аз сари пирашки ҳама вақт кайке ки ма пирашки кунам, ҳама вақт ма мигем якта питсарам тайёр мекунам. 2 в 1. кӯдако чизои дӯст медоштаи кӯдако дар рӯзи выходной. нигоҳ кунед тамошобино чӣ хел и картошкаи мо ҷӯшидестай ки об прозрачни шудаги нестаем. хе картошка ҳамин хел саат истодагия не ки пухтагия. иҷа боша питсара ма аллакай бигем тунук кардам. ҳамаша чизе ки дар кор буд ма аллакай мондум. пюремам тайёр шуд. пюре аҷоибот хушрӯ, ҳам картошкаҳо зинда зинда, даже ягон донаш нашикаст. ма каструла просто овгардон кардам и топ тоза. ягон ҷои симакатиам шакиданшан дар кор нест. питсаи мо дар иҷа тайёр шид. чӣ хеле ки мебинед тамошобино, аҷоибот питсаи ароматни бамаза омад. аиҷа бошай пирашкиҳои мо аллакай круглиҳои кадагимон ҳамаш дам кардан, варам када хестан.
И ма картошкаи бисёра нағз намебинам дар даруни пирашки камакак меандозем. Ранги магазинӣ нигоҳ кунед чӣ хушрӯ мебиёяд. Анака бирён мекунем. Иҷа ма ами бигем сковородкаи новинкаи компания Faberlic мондум просто пилтара гирён кардам. Руғана рехтам 2 минути ровна зиёд ждат кардам дар кор нест ки тез метаспа. Ами чӣ бигӯм хеле нижвикаи сабук неста, чиқа вазмини бақувватай. Дар 2 минут равғани мо аллакай ҷӯш шид. Дар моҳлати 15 минут бигем 1 тавақи калон пирашки аллакай тайёр шид. Беҳтарин, мошолло. Ҳамаи шумо дар шахсонед ки дар компанияи Faberlic кор мекунед, тавсия метим ки аввал худи шумо харидорӣ кунед, баъд ба клиентотон тавсия диҳед. Имрӯз ма ба ҳар як он шахсоне ки клиентои ман просто заказ мекунанд тавсия метим ба тамоми гарантияш безеб намешава. Пае ки алода таги ами касру сковородка мезана.